шумо барномаи хабари радиои Озодиро тамошо доред. Нирӯҳои виҷаи пулиси Русия дар шаҳри Тула тафтиши фарогири муҳоҷирони кори мин ҷумла аз Тоҷикистонро шурӯъ карданд. Тафтишҳо 3 рӯз боз дар ин вилоят идома доранд, вале ба фарқ аз рейдҳои пешин, кормандони пулис ки ҳамагӣ ниқобпӯш ва силоҳ ба дастанд, муҳоҷиронро даст ба китфи якдигар қатор карда мисли асирон то ба шӯъбаҳои пулис раҳсипор карданд. Бархеҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин рафтори пулиси Туларо ба олмони фашистӣ шабоҳат дода навиштанд. Ин як навъ пас задани шаъну шарафи муҳоҷирон аст. ҳамкорам Абдулла Шуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло омода аст ки дар ин бора бо мо суҳбат кунад. Абдулла, салом. Нахуст бигӯ ки чаро рейди муҳоҷирон дар Тула ба ин шакл мегузарад, магар ба чунин шева қатор кардани муҳоҷирон дар маҳзари ом то куҷо ҷоиз аст? салом Шаҳло. ҳомиёни ҳуқуқе ки бо мо суҳбат карданд инро на танҳо таҳқир, балки як навъ шиканҷаи равонӣ ва таҳқири оммавии муҳоҷирон мешуморанд ки мувофиқи қонунҳои Русия ин ҷиноят ҳисоб мешавад ва ҷазоро дар пай дорад. аммо ҳомиёни ҳуқуқи инсон мегӯянд ҳеҷ яке аз ҷабрдидагон, яъне муҳоҷирони боздоштшуда ҳозир нестанд алайҳи амалкарди нозирони ниқобпӯши пулис ва росгвардия ба идораҳои болоӣ шикоят кунанд. яке аз ин ҳомиёни ҳуқуқ, Валентина Чупик, аз ҷумла бо радиои Озодӣ дар бораи ин ҳодиса суҳбат кард. Звонили мне оттуда задержанные, только они не хотят заявление подавать. аз дохили боздоштгоҳ менависанд, занг мезананд ки онҳоро ғайриқонунӣ боздошт карданд. вақте мо аз онҳо хоҳиш мекунем ки мушаххасоти худро ба мо фиристанд то ки ман расман аз номи онҳо ба мақомоти болоӣ шикоят барам, ҳеҷ яке аз онҳо розӣ намешаванд. нозирони полис таҳдид карданд ки агар ба ҷои шикоят баранд, бе гуфтугӯ аз қаламрави Русия ихроҷ мешаванд. ҳамагӣ метарсанд ва мегӯянд агар номашон фош шавад, нозирони полис онҳоро аз Русия хориҷ мекунанд. Если будешь жалобу подавать, то мы тебя депортируем. зимнан ба таъкиди ҳомиёни ҳуқуқ, қатор кардани муҳоҷирон дар Тула ҳодисаи ягона нест ва чанде қабл дар шаҳрҳои Владивосток, Сахалини Русия айни чунин тафтишҳои таҳқиромез рух доданд. хуб, ба мақомоти шаҳри Тула чӣ мегӯянд? Аслан ин чӣ маърака аст ва чаро тафтиши асноди муҳоҷирон ба ин тундӣ шурӯъ шудааст? Абдулло, Шаҳло дар раёсати пулиси вилояти Тула мегӯянд боздошти муҳоҷирон ва тафтиши оммавии ҳуҷҷатҳо як рейди маъмулӣ аст ва мақомоти қудратӣ то куҷо қонунӣ будани будубоши муҳоҷиронро месанҷад. натиҷаи 2 рӯзаи рейди кормандони пулис, сарбозони росгвардия ва мақомоти ФСБ дар Тула ин шудааст ки 78 муҳоҷири корӣ дар хонаҳои сокинони маҳаллии худро расман сабти ном карда дар асл дар ҳамон нишонӣ зиндагӣ намекарданд. дар ин рейдҳо на танҳо асноди муҳоҷирон, балки ҳама нафароне ки қиёфаи ғайри славянӣ доранд санҷида мешаванд. як ҳамсӯҳбати мо ки зодаи ноҳияи Турсунзодаи Тоҷикистон ва айни ҳол дорандаи ҳаққи иқомати Русия аст, мегӯяд беш аз 3 соат дар қатори муҳоҷирон даст ба китфи якдигар мунтазир шуд то замоне ки нозирон ҳуҷҷати ӯро санҷида раҳо карданд. сипос Абдулло. Воқеан худи муҳоҷирон дар суҳбат бо радиои Озодӣ ба мо иқрор мешаванд ки ин гуна боздоштҳои мақомоти интизомӣ ва намоиш додани онҳо дар телевизионҳои маҳаллӣ барояшон таҳқиркунанда аст, аммо ба хотири ҳифзи ҷойи кор ва манбаи даромад маҷбуранд ин ҳамаро тоқат кунанд. ҳақиқате ки талх вале дардовар аст.